ассалому алайкум дӯстои азиз. Мехоҳам имрӯз бо шумо дар бораи маҳсулоти аз ширкати Atomy яблочный фенол камтар суҳбат кунам. Яблочный фенол барои чӣ дар кор? Яблочный фенол барои кам кардани вазн, барои хароб шудан. Онҳое ки мехоҳанд ки равғани ишкамшона об кунанд, ронҳои почашона хароб кунанд ва қафаси синашона хароб кунанд, метавонанд аз ин маҳсулот истифода баранд. Дар дохили ҳамин қутича 28 дона стик дорад. 28 дона маномхе стик дорад. Шумо метавонед ҳар рӯз саҳар якта стик, бегони якта стик дар ишками гӯшнатон мисол истифода баред. Дар таркиби ҳамин 2 дона стик ки шумо дар як рӯз истифода мебаред, ҳамин 2 дона стик баробар ба 45 дона себи сабзе ки шумо дар як рӯз 2-3 донаша ба зур ба фикрам хӯрда метавонед, ҳамин 45 дона себта баробар аст. таъми беҳад нағз дорад, таъми беҳад бамаза дорад, маззаи себ мекунад дӯсто. манамхе види желе баринай диде, манамхе худи як вай баринай, мураббо баринай. Хӯрданаш беҳад осонай, беҳад таъми хуб дорад, беҳад маззаи нағз дорад, бӯи хушам дорад. шумо ина муддати мисол истифода бариш бисёр одам дар 12 ҳафта бояд ки шумо 12 ҳафта истифода бурданда 10-12 кило хароб мекунад одама. Мисол якум результатша шумо кай мебинед? Якум результаташа баъди 4 ҳафтае ки ҳамин яблочный фенола шумо истифода мебаред, баъди 4 ҳафташ шумо результати аввалинша мебинед. мисол вақте ки ина хӯрде саҳарда хеста, мисол дили гӯшнада як стикша истифода мебаред, баъди 1 соат ним соат истода баъд наҳоритона мекунед. Бегони пеш аз хӯрок хӯрдантон як ним соат 1 соат пеш аз хӯрок хӯрдантон як стикша истифода мебаред. шумо метавонед дар ҳам бошед, дар ҷое бошед беобам ина истифода баред, агар ягон ҷои зараррасониш нест. беҳтарин продуксия гиред, мисол истифода баред. рӯзи хуши бо фароғат шумо.